Ассалому алейкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардори азиз созен тинҷен, апашко шумо ҳам созен тинҷен, зинда бошен. Имрӯз навори хонаҳои фурӯшӣ мешава, хонаҳои беҳад арзонане ки числа имрӯза 8 апрели соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 127 сомонӣ 1000 рубл 127 сомонӣ будай. Дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои арзона қабул кардем. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. Фақат шумо то охири видеоро ёнбош кунен, тамошо кунен нархҳои беҳтаринай. боварӣ дорам ки ягон хона ё квартира шумода маҳқул мешава. Ва форатон ки ай ҳами канали ма мошин, хона ё квартира бихарен, инен поён дар кнопкаи подписатсия бардори азиз. Касе мақсад амура ҷиқидагӣ нест, амура биҷиқен ки ки мисол ма видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ана ака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидем? ها دیدم. Ширкати Бахтиёр Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. Ака бачаё чама гап мезанам ҳашта ва исса бигӣ. Ба телевизор нева ҳашта ба исса бигӣ. Бардори азиз хонаи фасоне десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти ватан, деҳаи Кӯҳдоман, пешина Қаратов гуфтагиай. 12 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, пеши хона веран доштай, ремонти хонаҳо миёнаи ҷхелек десен 130 квадратай мега, гирди хона маҳкам, дарвоза дора, овсует дора, ҳамом, ҳоҷатхона, аловхонарам доштай, ҳуҷҷатош мега 100%ай, техпаспортам доштай. дӯстони азиз, фақат пула метиву медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи хона 200 000 сомониш мега. 200 000 сомонӣ ба пули русӣ 1 573 000 рубл мешава. ду та рақамҳои Тоҷикистон шамондагим номерои поёнгишта WhatsApp дора. занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи Фархор бихарен. нархи зур айнекӣ. касе ки ай шаҳри Бохтар, яъне ки ай қирғанем, бо диққат гӯш кунен. хонаи фасоне десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳраки Киров якм, 6 километр ба бозори Ҳоҷишарифа дурай мақсад. ами 6 километр ба бозори Ҳоҷишарифа, шаҳраки Киров якм гуфтагия бардори азиз. ана 13 сотиқ заминаи ҳамагӣ 5 дар хона дора. ремонти хонаҳо замонавие дӯстони азиз. овсвеч мега 24 соат ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай, ошхона, баня, ҳоҷатхона, падвалам дора. гирди хона маҳкама дӯстони азиз, ҷои 2 та дарвоза дора мега. ҳамақсад ҳамаи пара, ҳамаю пара ҷои 2 та дарвоза дора. мактаби 6 дар пешай, 3 та магазин, аптека, балниса, ҷамоат наздикай. бардори азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 400 000 сомонӣ мега. 400 000 сомонӣ. касе харидор бошен, бадруи азиз занг бизанед, бо як камтар арзон мекуна. номерои поёнгиш WhatsApp-ам дора. бардори азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Саудотеҷе як дона лайки бепла биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. форат ки мисол хонаи арзон бихари ҳамин канал, лайк, подписатсияро фаромӯш накун.
бардуи азиз, хонаи фасоне десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, чортути боло гуфтагие. 4 сотиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, кайлдор баня дар друншай. ремонти хонаҳо миёна гуфтагие, овсвети шаҳрӣ дора, пастаяни ҳастаи овсветиш, ҳуҷҷатош мега 1000%. ҳуҷҷатхонаи времени мисол дар берун кардагӣ, гирди хона маҳкамаи бардуи азиз, нархи хонара 885 000 сомонӣ мега. 885 000 сомонӣ. бардуи азиз, рақамҳои десен рақамҳои расияҳай, даи рақамҳо ватсапам дора. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран навистагиам. марҳамат, касе харидори инсони азиз занг бизанем, бигӯян ки номериро ай канали Сауду ТЖ ба чеяч ки дор гирифтам, барои нархиш бо арзон мекна. дар видео квартира ҳам ҳастед, то охири видеоро тамошо кунед. бардуи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Фахробод. 7 сотиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ана бардуи азиз, хонаҳо ремонт дора, чихелек десен, абой задагӣ тайёрай, ошхона, ҳамом, оғилам дора. гирди хона маҳкам кардагӣ ба забор, гирди хона чихелек десен маҳками хушрӯ кардагӣ, дарвоза ҳам дорад суни азиз. нархи хонара бардуи азиз $35,000 мега. ба суми сомонӣ 381 000 сомон мешавад, ба пули русӣ 3,13,000 рубл. бардуи азиз, рақамҳоша мондагиам, даи рақамҳо ватсап ҳам дора. занг бизанед, хонаи арзона аз ана Фахробод бихарен. бачаючавхия кофе талхавзаки ба фикрам ховуд бурдисай. И гапа гуфтам ки квартираҳои арзон да гузаштем, шеринар ба қазиқ гӯш кунӣ. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 44 квадратай, доми новостройка, квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира бисёр маълумот дагӣ нест, фақат нависагие ки срочна квартираи фурӯшӣ. бардуи азиз, ҳамаи маълумотша дар рӯи экран нависагиам. нархи квартирара 255 000 сомонӣ мега. 255 000 сомонӣ. квартира дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайонашда. касе харидори анихен, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. бардуи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ, як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапш равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. бардуи азиз, чихели хона, чихели квартира дар кораи то чанд сма дар кораи комментари ҳамин видеода бинависед. ман дар видеои оянда арзоноша барои шуморо реклама мекунам. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 1 микрорайон, якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 32 квадратай, доми новостройка, квартира бардуи азиз ремонт кардесен, чихелек десен, мақсад ана шпаклёвка задагӣ, дар трезас мисол часпондагӣ. соҳиби квартира маълумот дагия ки салом алейкум, хона дар мисол сари роҳ да бидай, болои кохи нур да. чӣ саволе ки дорен, марҳамат занг бизанед, харидори аниқ неки. бардуи азиз, марҳамат, касе харидори аниқ бошен, метавонед ки занг бизанед. квартираи арзон аз шаҳри Турсунзода бо нархи 180 000 сомонӣ бихарен. харидори аниқ неки занг бизанед гуфтагиай. бардуи азиза, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. як квартираи арзони дигара аз ноҳияи Кушониён гап мезанем. бардуи азиз, ноҳияи Кушониёна касе намедонад, пешина номаш ноҳияи Бохтар буд. мақсад оз ноҳияи Кушониёнш кардагиян, ҳамин ана шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғандам наздикай. дӯстони азиз, квартира дар ноҳияи Кушониён қарор дорад. духонага квартира дар 3 этаж қарор доштай, 43 метри квадрати, доми новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. бардуи аз фақат ҳам курпача тамёри медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳамаи шароитош ҳаста. якхонагай, духонагаш кардагиян, 43 квадрат. мақсад ки ҳамаш тайёра, чихелек дар сурат дидесен. нархи квартира 269 000 сомонӣ будай. 269 000 сомонӣ. даётон бигирен ки бадруи азиз, мақсад якхонагаҳай, духонагаш кардагиян. харидори аниқ занг бизанед.
бардорои азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепала биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бисёри бардору моро ай Тоҷикистон, ай Россия, ай Сочи, мисол ай дига давлатҳо моро тамошо мекунанд. гуфта буданд ки ягон квартираи арзон аз шаҳри Душанбе бимонен. марҳамат бардорои азиз, ина гӯш кунен. квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, повороти Ленинград гуфтагиай. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 40 квадратаи доми новостройка, квартира нао ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагиай ки срочна ба чиза чораш ана миш зурайне ки бардорои аз ба чиза чораш, мақсад ки ягон чи намехарӣ, фақат бардорои азиз пулто нақд боша, мебарен метен, медроен зиндагӣ мекунен. ремонти квартира фасон, мисол ремонтшам хидмда маъқул шид, ба чиза чораш сони азиз гуфтагиам хел. нархи квартира 290,000 сомонӣ. 290,000 сомонӣ. бардорои азиз харидори аниқ метавонен ки занг бизанен. маълумоти квартирара дар рӯи экран навистагиам. хайнам хеле бачаё ча пашкоҳои баднавори на канали Сауду ТЖ бачаи ачкидор. бисёри подписчикҳо мегӯянд ки акай Сауду ТЖ то саҳара гап зан, мо гӯшуд мекунем. леки бардорои азиз, бисёри ҳамин подписчикҳои мо коргаранд, бисёраш фикри хона харидан. чӣ хел ман то саҳара гап занам, ҳамин 10 минут гап мезанем басай. хай бардорои азиз, апашкоҳо бисёри бад гап намезанем, фақат шумо моро дастгирӣ кунен. барои дастгирӣ мо чия хами як дона лайки бепала биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, бардорои азиз, поёнда кнопкаи подписатсия ку ҳамура биҷихен, зангулача мебурад, зангулачара бологӣ дамонен, ке ки мисол ман видеои нав дар YouTube мондам, шумо дар мисол ана уведомление мерава, медроен якмин шида видеоҳои моро тамошо мекунен. лайк, подписатсияро фаромӯш накунед бардорои азиз, ва дар комментария бинависен ки бачаи ачкидор, ачкиё да гап нест. ва бардорои азиз, агар мисол ягон реклама дошта бошен, мошин, хона ё квартира, ин ҳами рақамҳои десен, танҳо дар WhatsApp бинависен. бардорои азиз, мақсади рақамҳо куштагиай ана фақат WhatsApp кор мекунане ки дар WhatsApp бинависен. мошин дорен, хона дорен, квартира дорен ё мисол ягон магазина, ягон чи дига барои фурӯш боша, метавонем ки мисол мо дар равон кунем. мо дар видеои оянда хайди десен охир рекламаҳои Сауду ТЖ-ра. рекламаҳои Сауду ТЖ дар ими YouTube якум ҷо рафтисай. барои бардорои азиз, мақсад кам шӯхӣ карда гап мезанем. ана хулоса ягон реклама дошта бошен, дар WhatsApp мо равон кунем. ҳамаш майла, дастгириро фаромӯш накунем. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.